салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам распродажа барои шумо. Дӯстони азиз, бозори Корбонайҷа, тарафи Пажарка, ноливои дарвоза, дуюм қатор. Ана бинед 348-ум контейнер. Ино доставка надоранд духтарако. Марҳамат, чизе ки мебинед, ана материалои ғавсаки хушрӯмадаи 1 метрш 10 сомонай. Мана беҳад фасон, ана ино боваян, замшан. Мана интихоб хеле зиёд омадагиай. Биёен духтарако, дер накунен, каседа дар корай. Ира бинед, шифон нестан, ғавсакакан. Мана ино туникавори. Бинен, чиқа хушрӯ. бори дигар такрор мекунам. Ира бинен духтаро, як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. Бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. Тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. Ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, инами хоҳарак да бинависен. Дар иҷа кор беҳад осонай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен, тамом. маҳсулотҳошон випан, гуфти гапо, премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. ҳамаш чи маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. Ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомира истифода бурда истиянд. баъд инчунин духтарако, дар иҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафтед. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен, тамом. касе ки кор кардан мехоҳад духтаро, марҳамат, дар нами хоҳарак да бинависен. кора содда када шумо да мефаҳмона. регистратсия, обучение ҳамаш беплай. инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. духтарако, иҷа доставка надора. ино доставка надоранд. биёен бо хутон аз пеш бинен, баъд метавонен харидорӣ кунен. инчунин анамхе ваёшам ҳастай, тунуктаракошам ҳастай. ина инош бо ғавсан. иҷа да юбкаворӣ, брукворӣ, ҳама намуд материал ҳаст, шолк. хулас чизе ки хоҳен ҳастай. мана иша бинед, ранги кожае бо. мана иям ҳам хел кожаи хеле резинкагӣ аст, ком хеле. хулас интихоб хеле ва хеле зиёдай. мана инамино ҳамаш боранд. инаи материалш тамоман зурай. мана ғавсаким хе плотнияй. тарафа бинед, ҳами контейнер, ҳар он чизе ки мебинед, аз ин тараф бинед, ҳар хела туро ҳастай. мана ҳар он чизе ки мебинед, распродажа духтаро, 1 метрш 10 сомонӣ. мана инора бинен, барои кардиган духтан беҳад хушрӯ. инаи туракош аз болои киртоъ пӯшиданда хе бораи хушрӯ набуд. ҳозир бори аввал ин намуд распродажа кардагиан. пеш буд мисол материалошон тунук будамаш. ҳозир материалҳои хушрӯра ҳамаша распродажа кардагиан духтаро. ина марҳамат, хоҳишмандо, биёен. ина турам беҳад бисёр доранд. мана ҳар он чизе ки мебинен 10 сомон, нархи 1 метр шай. суроғаша духтарако, саршавии навор ма хушрӯ тамошо кунен. ваи дуконам гуфтагим суроғаша, адреси дукона. мана бо метавонен ки омада хутон ба ҳазур тамошо кунен. мана иҷода бисёрай. намиёям материалҳои ғавсакак. ёям амхе 10 сомонӣ. бори дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корбон, тарафи Пажарка, ноливои дарвоза, дуюм қатор, контейнери рақами 348, пешниҳоди шумо шудагиай. мана духтаро, бо ба ҳазур ки омадед мебинен. иҷа да бинед, қафош ҳамаш борай, чандтаияй. дар ин навор омадагӣ нест. шумо ба ҳазур биёен, аз пеш бинен.